кишоварзони ноҳияи Панҷ аллакай аз майдони беш аз 1500 гектар ҳосили зироатро ҷамъоварӣ намуда, қитъаҳои холигаштаро барои гузарондани кишти такрорӣ омода менамоянд. Гузориши ҳамкорони мо аз ноҳияи Панҷ. шуғли асосии сокинони ноҳияи Панҷ кишоварзӣ буда, деҳқонон бо ба даст овардани мустақилият дар кори хуҷагидорӣ ҳар ваҷаб замини дар ихтиёр доштаро мақсаднок истифода карда, дар як сол аз 2 то 3 ҳосил ба каҳф меоранд. То имрӯз аллакай ҳосили зироатҳои даври аввал бахусус сабзӣ, пиёз, карам ва як қисм картошкаро ҷамъоварӣ карда, заминҳои холигаштаро барои гузарондани кишти такрорӣ омода менамоянд. аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии Фарғонаи ҷамоати деҳоти Кабуд Сайфиддин имсол тавонистанд ҳосили дилхоҳи маҳсулотро ба даст биёранд. То имрӯз ҷамъоварии ҳосили пиёзро дар охирин қитъаҳо ба анҷом расонида ба ҷамъоварии ҳосили картошка оғоз мебахшанд. 18 апрелда пиёза гирифтем, ҷойишда тарбуза кордагиян. Тарбузаро мегиранд, моҳи августа охираи августа кӯчати капуст тайёр аст. Карам бо мешинонанд. То декабр ҳосила ҷамъ карда мегиранд, бо чӣ мекунад? Як солда 3 ҳосил мешавад. кишоварзону боғдорони ноҳияи Панҷ соли равон дар ҳаҷми 400 тонна маҳсулоти соҳаи кишоварзиро ба дохил ва хориҷи кишвар содирот намуданд ва ин раванд дар ноҳия идома дорад. баъди гирифтани ҳосили аввал тайёрӣ барои кишти такрорӣ дида истодаанд. айни замон 200 тонна содирот аз ҷамоати деҳоти Кабуд Сайфиддин шудааст ва содирот идома дорад. масъулини идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳия бо истифода аз шароитҳои мавҷуда дар мавсими кишту кор хоҷагиҳои деҳқониро бо оби полезӣ таъмин менамоянд. сокинони ноҳияи Панҷ аз соҳиби замин гардидан дилгармона заҳмат кашида, бо афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ дар фаровонии бозори истеъмолӣ ва баланд бардоштани иқтидори содиротии кишвар саҳми арзанда гузошта, ба ин восита сол аз сол баробари ғанӣ гардондани дороии хоҷагиҳо ҳамзамон сатҳи рӯзгори хешро боз ҳам беҳтар менамоянд. Искандар Давлатов, Нисои Зайнулло аз ноҳияи Панҷ барои барномаи иттилоъотии ахбор.